бародари азиз, салому алейкум. Нигоҳ кунем, бародару апоу хоҳару фарқш нест. Ё зан бошад, ё мард бошад, фарқш нест. худ документ дошта бошад, худ документ надошта бошад. мо дар коргар дар кор шудаи бародари азиз илтимосро мекунам навора паҳн кунем ки шутоби ягон бародар ҳамин мебина, ягон апау хоҳар мебина, иншоалло ба амраи худо миёя кор мекунад. нигоҳ кунем бародарҷоно, якта шеф-повар дар кораи, якта худ зан аст, мард аст, фарқш нест. шашликин дар кораи, якта дига официантка дар кораи. сета мода дар кора бародари азиз масъалаи оилакаш алҳамдулилло оилаки хуб аст. бародари азиз метавонем ки номрода занг бизанем. фақат илтимосон мекунам бародари азиз, ҳамун шахсое ки аз дастон меояд, гуфтестам ку шеф-повар, иҷа ҳамаш 100% бародаро айни ҳол ҳастанд, кор кардестанд, просто ана документошон буд мешаванд, пасаи ид ино мераванд, дамгирӣ мераванд, ҷои ино да мегиранд, замина мемонанд, кор мекунем. ба ҳамун хотир бародарҷоно нигоҳ кунем, мақсад меню қатӣ мерава. бародари азиз дидем бародарое ки апоое ки мисол мехоҳем ки ана кор кунем, на ин ки просто як карточкаро то қапус карда битонӣ, баъд занг занӣ мегӯӣ ки ман карточка пус карда метавонам. не, хеле не. мисоли нигоҳ кунем ки ҳамаш дар меню ҳастай. занг мезанем, хишу кадомет ки аз дастон биёяд, ҷои хобша ҳамаша мета. мисол бисёр ҳаст бародари азиз, ҷои хобша мета, хирда хирокша мета, ҳамаша таъмин мекуна. бародари азиз марҳамат биёем кор кунем. ман ҳозир ишор метавонам бародари азиз, ҷо калонай хушрӯвакай тоза ҳама тарафа қарор дорем дар Звенигород. бародари азиз кадомет ки надонем ки Звенигород куҷои, яъне ки Звенигород под Москва тарафи истра. бародаро ҳозир мо як хушрӯ ишор метавонем.